ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хеле созаи хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай авача ҳастен ҳамиҷода касе нав омад сразу ядон алайкира бижиқин имрӯз бародарои азиз 27 сентябри 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 113 сомону 50 дирам дар имрӯза видео гӯшине ки мада чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем халадене ки фурӯшӣ ҳастай як мошини опел хечибег ҳастай мошини мерседес ҳастай бародарои азиз замини арзон ҳастай дар ноҳияи 5 хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи ёвон ноҳияи рӯдакӣ шаҳри душанбе поёни бозори корвон ва як хонаи арзон дига ҳастай дар Россия. Квартираи арзон ҳастай дар ноҳияи Ҷайҳун, ноҳияи Рӯдакӣ ва як квартираи арзони дига ҳастай дар шаҳри Душанбе. Қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминияи 19000 сомониш мега. Шӯхӣ накардисам. хонаи заминияи 19000 сомон. Бадруи ғариб шумо метавонед ки як хонаи заминиро 170000 рублда бихарен ва квартираҳои кредит ҳам ҳастай. Ними пулша мети, ними пулша мисол ҳар моҳ додан мегирӣ. Барои ҳам шербачӯи адона лайкира бишқин касе дар канали мо меҳмонен, подписаться кунен. Анака мерим усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. انا بابی جان لبای ماشینا رو دیده؟ ها دیدم شرکت بختیار و بهرام جان در روسیه در انمین بارهایی که تاجیکستان میآیند بازار صدوات و لوبلینا جمع میشوند بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند یعنی بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف نرخ‌گذاری کرده میشود بچه انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود. بعد دوشنبه شهر در اومده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف با عموما ناحیه عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشود بابی جان. از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتیا بله. هی نویر حکای باباش شما فهمیدید این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین در خانه تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش می اومده. дӯстони азиз ба чӣ ачкидор навора сар мекунад бо диққат гӯш кунед. Квартираҳои фурӯшӣ кредит қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград. Дом 12 этажа мешавад, сохтмонаш рафтесай. Як хонага 40 квадрата нархш 154000 сомон, ду комната 50 квадрата нархш 195000 сомон, ду комната 55 квадрата нархш 210000 сомон, ду комната 60 квадрата нархш 255000 сомон, се комната 70 квадрата нархш 270000 сомон, нарх як квадратш $350. кредит яксола ҳай 100,000 сомониша пешакӣ метиҳен, мондагӣ маблағро дар давоми сохтмон метиҳен. Сохтмон як сол давом мекунад. номерои телефонаш ҳаст, бардорои азиз занг бизанем бигӯян ки номерои канали Сауду Тиҷа гирифтам. Ҳамаша шумода мефаҳмона ва нашод нархи наво арзон мекунад. бардорои азиз хаста набошен ва ҳам яккара бо диққат гӯш кунед. салому алайкум дӯстони азиз, ҳоли бестен. ҳамин видеоро назгаронед ба ҳазур тамошо кунед бародаро. сечкаи арзонай я бор дига мегум. сечка и простояй поли объем нишкадаги моторош 1.8 простояй бародаро. бамперош қафопеш объем никадаги поли сӯзишвориш газ бензинай оз як гирдаш поли то бухем краскаш умуман сухтагӣ нест бародаро. чӣ қадар ки дидастен тоза акай мошин. як бор дига мегӯм моторош 1.8 простояй бародаро. соҳиби мошин мега ҳамин 10 та мезани 100 та мегардӣ мега 10 та газ мезани 100 та мегарда мега. хоб ду дари пеш электропакетай бародаро. коробка передачи механикай. хоб старт стопай заводской старт стопай. старт стопам дора, лук дора бародаро. лук дора. чихолои нав. на бародаро. салон тозакай. мақсад и бародар такси пакси намезанад. ҳамин ҷои кораш бозор дай, фақат бозор мерава мия. хоб чашкиёш умуман варид нест, ранги ҳамун вагон заводское. чашкош умуман хеле задагӣ пусидагӣ умуман нестай. чашкиёшам тозакай.
нарша 48 000 мега бародаро, 48 000 сомон мега. номери соҳиби мошина дар рӯи экран мемонад, метавонед ки занг бизанед, маълумоти бештара бигиред бародаро. лайкҳоро биҷиқенед ки бадрои азиз, диден чӣ хел сиёмкаи фасон кардагиай. агар шумо ҳам мисол мошин дошта бошен, замин, хона, квартира дошта бошен, метавонед ки ранги ҳами бародар сиёмка кунед, дар ма партоед. ма дар видеои дигарӣ барои харидорора рекламаи зурш мекунам. бадрои азиз, мегзарем ба рекламаи имрӯза. кинои туркӣ камкам реклама дорад. бадрои азиз, мо ҳам ба айни видео монда танимта реклама накунем, зиндагимо пеш намеравад. шерои нар. бадрои азиз, компанияке бузуралӣ ва компанияке назараш мо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шумораи Москва ва Московскии област ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай пеши домтон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат мебаранд, меоранд. мошиношон мошинои баланди хушрӯ, мошинои комфорт. бадрои азиз, вай компаниярам қариб як 8 сола 10 сола таҷрибаи кори дорад. нарша гуфта ки 7500 рубл бигӯ. ай ҳама да компания арзон. бадрои азиз, мақсад ами як рӯз пас ба фикрам ҳар рӯз рес доранд. нарша гуфта ки 7500 рубл. номерои телефонош бадрои азиз WhatsApp дора, занг бизанем, бигӯем ки номероро ай канали Саудотиҷа гирифтам. бардрои азиз, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. агар телевизори хонат баланд боша, пастараш ки як хонаи аҷоибота гап мезанам. бардрои азиз, хонаи дисен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, ноҳияи Рӯдакӣ, пеши заправкаи Фирӯз. хона ҷои зур даине ки 4 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ ба калидорош кардагӣ, ба ният дар дарун шай, ремонти хона миёна гуфтагиай, овсвеч мега ҳастай, документош ҳамаш 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ оз мисол мебинед на дастурат, ҳоҷатхонаш бериндай. бардрои азиз, таги хонаш дута подвал доштай. нарша гуфта ки 250 000 сомонӣ бигӯ. 250 000 сом. бардрои азиз, хонаи фасони хушрӯ, поёни бозори Корвон, ана пеши заправкаи Фирӯз да будай. номерои телефонош аст, пули русиша нависагием, занг зада маслиҳат кунед. видеои пешнара комментариёш аҳамият додум. бисёр гуфта будем ки ай шаҳри Душанбе квартираи арзон бумон. ина марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон, раҳи Гранзавод. дом 6 этажаи. бардрои азиз, духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 63 квадратни метрай. ремонти хона миёнай, овсвеч мега пастаяни ҳастай, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, диван пардаҳош места. нарша бардрои азизам 320 000 сомонӣ мега. марҳамат бардрои азиз, ҳарди рақамҳош номерои Тоҷикистонай, ана номерои поёнгиш WhatsApp дора. занг бизанем, бигӯем ки номероро ай канали Саудотиҷа гирифтам, шумо да бо арзон мекуна. чӣ хеле ки гуфтам, квартира дар ана шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, раҳи Гранзавод дай. занг бизанем, қад соҳиби квартира маслиҳат кунед. бачаёча, мегзарем ба 5 миллиони имрӯза. ҳамун лайкҳоро фаромӯш накарда бошӣ ва дар комментариро бинависӣ ки ба пешакаи Саудотиҷӣ. бардрои азиз, як хонаи фасони арзони хушрӯра гап мезанам аз ноҳияи Ёвон. касе ки бардрои азиз ай ноҳияи Ёвонен, марҳамат мара гӯш кунед, лекин лайкотона фаромӯш накунед. бардрои азиз, ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Гарав, маҳаллаи Дӯстӣ. 8 сотиқ заминаи 5 дар хона кардагӣ, баня мега дар дарун шай. овсвеч мега ҳастай, документ дора. нархш бардрои азиз, нигоҳ кунед нархш чӣ хел арзонай. нарша гуфта ки 210 000 сомонӣ бигӯ. 210 000 сомон. бардрои азиз, бисёр дар ғарибӣ қарор дорад. ина марҳамат бо пули русишам дар бар экран нависагим. бардрои азиз, занг бизанед, 210 000 сомон бихаренеш. ва соҳиби хона гуфтагия ки алиша мешава ба квартира. ина бардрои азиз, мақсад ягон квартира мисол алишӣ дошта бошед, метавонед ки алиш кунед, хай мисол бо номерои телефонош аст, маслиҳат мекунед. нархи хона бардрои азиз 210 000 сомонай. номерои телефони поёнгиш WhatsApp дора. занг бизанед, қатъияка маслиҳат кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.
бардрои азиз, квартираҳои арзон гарани бисёрай ҳозима як арзонша гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, Пешина, Қимсангир, тарафи чорум Пасёлка. Дихонага квартира дар якум этаж қарор дора, ремонти квартира миёна будай, ову суветш мега ҳастай уҷатор 100%, кухни, баня дар дарун шай, консонер ва як комнатара қолинош меиста. қариби хона да мактаб, магазин, масҷид наздик будай. Нарша бардрои азизам 145 000 сомонӣ мега. марҳамат бардрои азиз, касе ки ай ноҳияи Ҷайҳунен, ана квартирахар бошен, ина марҳамат. ҳарди рақамҳош ватсап дора. номерои расияш ҳам ҳасте бардрои азиз. чӣ хеле ки гуфтам, дихонага якум этаж, ана дар ноҳияи Ҷайҳун 145 000 сомонӣ нархеш. пули урусшам дар бара экран навистагиам, занг зада квартираи арзона бихарен. дил дар дуруни тағора видеои мо давом дора шеринар. бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯшие бардрои азиз. мошинҷон айда. мошини фурӯшии Opel Хечибек соли баромадаш 1997 солай. сӯзишвориш ана газ бензин будай, мотораш 1.6 литрай, коробкаш механика. 3 моҳи дига ҳуҷҷат доштай, консонерша сос кардан дар кор будай. мошин бардрои азиз вагони кардагиай мега. состоянии зурда мақсад. адрес ноҳияи Фархор, деҳаи Камина да будай. ноҳияи Фархор, деҳаи Камина. бардрои азиз, чӣ хеле ки гуфтам, мошин вагони кардагӣ будай, мисол ягон камбудӣ надора. нарша гуфта ки 43 000 сомонӣ бугӯ. занг зада маслиҳат кунед. бачаё чаама кору бор тамону штаваи сибгӣ ки мегзарем ба қазиқи видео. халадини ки фурӯшӣ айрасия овардагиян, баландиш 1.83 ай. хишру кор мекна, 5 та яшик дора, даранаш калонай бардрои азиз. ҳамин як гова бикши дадараш мебара. адрес бардро ноҳияи Данғара, деҳаи Зулол, ҷамоати Исмати Шариф да будай, нархеш 2500 сомонӣ. айрасия овардагиян бардрои азиз 2500 сомон. бардрои азиз, касе ки дар Россия қарор дорем, бо диққат гӯш кунед. агар ютуб фаҳма ки ман хеле хонаҳои арзон мондесам, мумкин канали мара маҳкам кунада. бардрои азиз, ин хонаи десен қарор дорад дар Россия, Рязанский област, район Шилова гуфтагиай, ана деревня Пустополия. 15 сотиқ замин зиёдай, 15 сотиқ замин зиёд будай, дар хона дора, ремонташ миёнай. светаш ҳастай, ову газаш дар пешай. ҳуҷҷатош 100%, гирди хона ду тарафш маҳкам кардагӣ, ана цена бардрои азиз 170 000 рубл. 170 000 рубл. ба тоҷикӣ ҳисоб китобаш кардем 19 380 сомон мешидай. номерои телефонаш ватсап дора, занг бизанем бардрои азиз. хонаи арзона бовар кунен, 170 000 рубл да бихарен. 19 000 чанд сомон мешавада? бардрои азизам мегзарем ба 10 эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. ин замине десен қарор дорад дар ноҳияи 5 қишлоқи Диржин. ноҳияи 5 қишлоқи Диржин гуфтагиай, 9 сотиқ заминай. заминаш бардрои азиз холияй, ҷош зурайне ки ҷош созай мега. ову свет ҳаст, миёриш тамом. нашод ову свет бардрои азиз бе проблемай мега. ҳуҷҷатош 100% гирди замин симхорқати маҳкам кардагиай. мактаб, магазин, раи калон дар пешай. нарша бардрои азизам 115 000 сомон мега. касе харидор бошем, бо арзон мешава. срочни пулуш дар корай. номерош ҳаст, занг зада маслиҳат кунед. хай бардрои азизи, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза ана акам гилбазми даркориро мехонем. ил дар болои бом видеои мо шид тамом шеринар.
ана бардруи азиз аз ҷое ки халаденеки фурӯшӣ мошинҳои фурӯшӣ хонаҳои заминии тоҷикистон хонаҳои заминии ай россия квартираҳои кредит мисол рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд хай бардруи азиз маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ашкидор бардруи азиз лайкора биҷиқене ки бисёро тамошо мекунене ки лайка намеҷиқен бардруи азиз уқа вақтони шуморо намегира лайка биҷиқен мисол ҳами одамое ки чизе ма дароӣ мекунанд ҳамиё мефурӯшанд бо хела хуб мешавада барои бардруи азиз як дона лайки бепула биҷиқен ва дар комментария я 3-4 комментария фасон бинависен ва дӯстони азиз дига гапам надорам то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар киҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен ва видеоя додарак каёнам бардруи азиз агар шароитотон боша ягон сомонӣ ягон рублӣ ёрдамаш кунен хаяка дӯстони азиз додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шида баъди сирх шидан сиёҳ шида дига илоҷиш нашида диданд ки мисол почааш сиёҳ шида почааш аз зону камтар болотар биридиянд ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро як ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава номрои ина мисол падаршам мондагим номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рублӣ мисол ёрдамаш кунен